ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 27 феврали соли 2025 навор кардем. навори мо аз ноҳияи Файзобод аст. нигоҳ кунед дӯстони азиз, ҳамаи навора шумо то охир бо диққат тамошо кунед. ман хонаро эълонтон мекунам. хона кадом ҳолатда қарор дорад, хона куҷодай, нархи шансумай чӣ хелай. нафароне ки аз ноҳияи Файзобод хонахар ҳастанд, навори мо баҳри шумо дӯстон. инак ба шумо тамошои фароғат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ. нашоти реклама баъдан дар рақамҳои ватсап мо дар тарафи дасти рост, номерои соҳибмулк дар тарафи дасти чап мондагӣ муроҷиат кунед. анаи хона дар ҷамоати Дӯстмурод Алӣ дорои 6 хона, масоҳати 6 сотиқ замин. дӯстони азиз, қисмати дарона ҳозир шуморо пони нишон медиҳем. хона анамиҷа қарор дорад. маълумоти бештар ватсап дасти номероша гузоштем, занг мезанед. обши мега 6 дар хона дора, ду хонаш 4/3 ай. гӯшкесем ач азиз, ду хонаш 4/3 ва ду хонаи дигари боша 5/3 ва ду таи дигаш боша 3/3 ай. наворое ки хонатеҷа мемона ҳамаш ба хотири шумо монда мешавад. наворои живой ва нафароне ки наворошона хонаҳошона видеокорӣ мекунад, ҷамъ карда дар як видео ҳам мебонем. хоб баъдан обши 6 хона 6 сотиқ замин, сертификат, техпаспорт, документо мега ба гарантияш ҳастай, ягон камбудӣ надорад. ина хона дӯстон. хонаҳо чӣ хел мебинен? шикатур кардагӣ, тапа тайёракай, паклёвка тайёрай. хоб мақсад мегирем, боз далши ремонтшам мекунен. касе мехара худаш боз ба хости дил паталогша мемонен. мисол стяжка каагия, шикатур каагия, шпаклёвка мекунен, абой мекунен. хулас баъзе даро часпондагӣ, баъзе даро часпондагӣ нестай. худотон боз камтар меҳнат мекунем бачаҳо азиз. арзонаш мондан ки срочно бояд дарҳол савдо карда шавад. хоб баъдан техпаспорт, ҳуҷҷат, сертификат, ино ба гарантия ҳастай. наздикиш мағоза, мактаб, масҷид ҳастай. фақат хона шикатур кардагиай, монтажи свет кардагиай, се тирезаи берунӣ часпондагӣ нест, се дари даруна дар главни часпондагиай, як комнатаи дигашам соз кардагиай. хоб маълумоти пурра дӯстон, худотон бо занг мезанед. нархи хонара мега ки 190,000 сомонӣ. абача 6 хона, 6 сотиқ замин, темболи мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш наздикиштай, обсвет, документош без камбудӣ, ҳамаш ба 190,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумоти пурра дӯстон, худотон занг мезанед. хоб навори мода лайкора монен ва дар канали хонатеҷа подписатсия кунен. наворои баъдинара ва наворои пешинара ҳам тамошо кунен. ҳастай хонаҳое ки мода срочно ранги ҳамин хона роӣ мекунанд, мо навораш мекунем, баъри шумо пешниҳод мекунем. фақат чӣ кор мекунен? ҳамин наворда по-братски якта лайк мемонен ва дар канал подписатсия мекунен. нафароне ки аз Файзобод хонахар ҳастанд, дӯстотон бародаратон роӣ кунен. зинда бошен. раҳмат барои шумо.